лабе падару модари Полиана 11-сола мефавтанд. вақте ки хонаи холааш меояд, ӯро дар болохона ҷой медиҳанд. болохона маконе буд ки дар тобистон мисли оташдон ва дар зимистон маҳз ҳамон оташдон намерасид. аммо дар ҳамин ҳолат ҳам Полиана хушбин буд ва ба худ мегуфт ки чӣ қадар холааш ӯро дӯст медорад. зеро дар ин хонае ки ҷойгир шудааст, яъне дар баландӣ, ӯ метавонад манзараро зиёдтар тамошо кунад. ин паёми якуми романи Эленор Портер дар тарҷумаи Толибшоҳи давлат аст ки ба шумо гуфтам. ҳоло бошад, ду паёми дигарро ба шумо мегӯям. шукргузорӣ. ин қаҳрамони хурд ба мо талқин мекунад ки дар зиндагӣ дар ҳама ҳолат баҳонае ё сабабе барои шод будан ё шукр гуфтан ҳаст. ва сеюм, таъсир ба дигарон. ин китоб ба мо мефаҳмонад ки рафтору гуфтору кирдори мо ба ҷомеа бетаъсир намемонад. агар мо некем, ба атрофиёнамон некӣ мерасад. агар бадем, пас атрофиёнамон зарар мебинанд. пас хушбину шукргузор бошед ва ба атрофиён доимо некӣ кунед. алло, шумо ҳамҷодаен? ман дар нимта қуртои гӯшти заказ ки намомадам.